ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳар вақт дар Амазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видеонаворро то охир тамошо мекунем. Дар ҳафти навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 21011 саршидагӣ то Mercedes-Benz S-Class ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷо ҳам ҳузур доранд. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ва 153 сомонӣ. рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро дар имо WhatsApp равон кунед. ва касоне ки дар канали мо тоозиро обуна нашудагӣ неста обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзорем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Ford Focus. соли бароишаш 2009. абъём мотораш 1.6 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон. истеҳсоли Америка мебошад. кондисионер дорад, обогрев сиделни дорад ва электропакет мебошад. мошина гуфтае ҳамаи ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. ягон саволи дига бошад ба телефон. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди Хатар видеонаворро то охираш тамошо мекунем. дуюм стабилизатор қатъи камераи фурӯшӣ мебошад. пачкаи нав айрасия овардагишан гуфтага ва ягон камбудӣ надорад, истифода бурдагӣ нестай. нав овардагишан нархаш 3500 сомония қарор дорад дар ноҳияи ёвон ишам. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 2114. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Мумнобод. соли бароишаш 2006. нархи мошин 21500 сомония ва мотораш 1.6 мебошад. инжектора мошин ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 21099. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соли бароишаш 2003. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия. абъём мотораш 1.5 литра. коробка передач механика. нархи мошин 21000 сомония баробар ба 137000 рубл мешавад. ранги мошин сервирисия, кузаш седан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо тоозиро обуна шудагӣ неста, обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Dutia. соли бароишаш 1997. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензин. абъём мотораш 1.6. коробка передач механика. нархи мошин 22500 сомония баробар ба 146000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кузаш седан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, да электропакет дорад. 6 моҳи дига документош мебошад ва аккумулятораш миёна аст. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra J. соли бароишаш 1998. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензин. абъём мотораш 1.6. коробка передач механика. нархи мошин 33000 сомония баробар ба 215000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш хатшибек. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад.
документош то охири сола мебошад, срочно фурухта мешавад. Ин охирин нархи мошин мебошад. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии моёшади Санъюн Каронда ки соли бароиша 2000 сола дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар ҳисор. сӯзишвори дизели холия объём моторош 2 литра, коробка передачи механикаи нархи мошин 20 000 сомония ба рубл бигардонид 130 000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии моёшади Hyundai Avanta соли бароиша 2010 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензини холӣ мебошад, объём мотораш 1.6, коробка передачи автоматикаи нархи мошин 90 000 сомония. ранги мошин сафед аст, гузаш седан. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷӯр 100% айвагон мебошад, ягон камбудӣ надорад, чӣ хеле ки мебинен навай. гуфтае ки агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии моёшади Mercedes-Benz S-Class соли барои 6998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори дизелай, объём мотораш 2 литра, коробка передачи автоматикаи нархи мошин 53 000 сомония ба рубл бигардонид 346 000 рубл мешавад ки ранги мошин сери бирисия кузаш седан. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷӯр 100% ягон камбудӣ надорад, кондисионер дорад ва техосмотраш то соли 2022 мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, мошини фурӯшии моёшади Toyota Mark II соли барои 6997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 2 литра, коробка передачи автоматикаи нархи мошин 28 000 сомония ба рубл бигардонид 182 000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, гузаш седан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. мошини фурӯшии моёшади Chevrolet Cruze ки соли бароиша 2014 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.8, коробка передачи автоматикаи нархи мошин 65 000 сомония. ранги мошин мокри асфалта, гузаш седан. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷӯр 100% ягон камбудӣ надорад, истеҳсоли Корея мебошад, абагре сидени дорад ва кондисионерам дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. мошини фурӯшии моёшади Hyundai Starex соли барои 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори дизела, объём мотораш 2 литра, коробка передачи механикаи нархи мошин 29 000 сомония ба рубл бигардонид 190 000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. мошини фурӯшии моёшади ВАЗ 2111 соли барои 6985 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷабор Расулов. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1 литра, коробка передачи механикаи нархи мошин 18 000 сомония ба рубл бигардонид 117 000 рубл мешавад ки ранги мошин сирх аст, гузаш седан. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷӯр 100% чӣ хеле ки мебинен краска кардагӣ беҳтаринаш кардагианд. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14. мошини фурӯшии моёшади ВАЗ 2109 соли барои 6997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
سوژوری بنزینی خالی ابیا موتورش 1.5 لیتر коробка передачи механикаи нархи мошин 12000 сомония ба рубл бигардонед 78000 рубл мешавад. мошине гуфтая ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад ва ай учет синият кардагӣ. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15 мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback соли барои 6991 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар 8 сӯжори газ бензини абиё мотораш 1.6 коробка передачаш механикаи нархи мошин 21000 сомония ба рубл бигардонед 117000 рубл мешавад. мошина гуфтаянд ки ҳамаҷӯр 100% аст, срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанашон сум дар кор шуда барои ин қадар мефурӯшанд. техас мотораш 1 сола мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.